салом дӯстон, ҳамин бозиҳо барои тимҳои мунтахаб клубҳои бузургро безор карданд. Мефаҳмонам барои чӣ. Айни замон ин гуфтаро дар мисоли Гави исбот мекунем. Бозигари ҷавони Барса дар рақобати мунтахаби Испания осеб бардошт. Ин осеб нест ки ӯро як ё ду моҳ аз футбол дур кунад. Ӯ осеби ҷиддӣ аз зонуаш бардошт ва дигар дар рафти мавсими ҷорӣ ба майдон ворид шуда наметавонад. Ӯ ҳатто дар чемпионати Аврупо 2024 иштирок нахоҳад кард. Ин бешубҳа барои дастаи Барселона ва барои мунтахаби Испания талафоти калон аст. Мутаассифона бо чунин хабари бад мо видеои имрӯзаи худро оғоз мекунем. Лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, футболи мунтахабҳои ин ҳафта низ идома меёбанд. Баъди мағлубияти сенсатсионӣ дар Амрикои Ҷанубӣ барои рохат ёфтан ба ҷоми ҷаҳон 2026 аз Колумбия ва Уругвай, ду гиганти футболи ҷаҳонӣ Бразилия ва Аргентина бо ҳам вомехӯранд. Оё пентакампионҳо метавонанд чемпионҳои ҷаҳонро мағлуб созанд ё ин ки бразилиҳо сеюм бозиро пайҳам бой медиҳанд? Тамошои рақобатро бо 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Сармураббии мунтахаби Испания Де Лафуэнте дар бораи ҷароҳати Гави чунин ибрози андеша кард. Осеби Гави ҷиддӣ ба назар мерасад. Мо мунтазири муоинаи ниҳоии тиббӣ ҳастем. Ӯ ғамгин ва хеле хавотир аст. Барои мо ҳам ин дарднок мебошад. Гави фикр намекард ки ин бо ӯ рӯй дода метавонад. Ҳеҷ кас гумон намекард ки чунин бадбахтӣ ба сари ӯ ояд. Чунин бебарорӣ ва нокомӣ ба сари ҳар як футболбоз омада метавонад. Ин як давраи хеле душвор барои Гави ва Барса аст. Ҳамчунин ин марҳилаи мушкил барои тими миллии Испания ва шахсан ман мебошад. Мо хавотиру нигарон ҳастем, аммо дар футбол чунин ҳолатҳо вуҷуд доранд. Ин кори хатарнок аст. Ин ҳолате мебошад ки шумо онро идора карда наметавонед. Ин мушкилтарин ва талхтарин лаҳзаи фаъолияти ман аст. Мо шикастаем, аммо мо бояд пеш равем. Гави дар маҷмӯъ 7-8 моҳ ба Каталония ва тими миллии Испания кӯмак расонида наметавонад. Гави дар дақиқаи 26-уми бозии мунтахабҳои Испания ва Гурҷистон осеб бардошт ва дигар бозиро идома дода натавонист. Аслан ин ҷо гуноҳи сармураббӣ умуман нест. Ӯ ба саломатии бозингарон диққати ҷиддӣ медиҳад. Вақте ки Ямал ва Торрес дар бозиҳои пеш ками худро нороҳат ҳис карданд, Луис Фуэнте онҳоро ба майдон наовард, вале саломатии Гави 100% буд. Танҳо ҳолати нохуш метавонист ӯро ба осеби ҷиддӣ расонад. Ҳолати нохуш рух дод. Барса футболбози муҳими худро барои мавсими ҷорӣ аз даст дод. Дар Реал ҳам ин мушкилӣ аст. Камавинга ва Винисиус ҳам дар бозиҳои тимҳои мунтахаб ҷароҳат бардоштанд. Барои ҳаминам клубҳои бузург аз бозиҳои тимҳои мунтахаб дар байни мавсим безоранд. Антуан Гризман метавонад корномаи худро дар Премер-лигаи Англия идома бидиҳад. Бозингари фаронсавӣ айни замон яке аз беҳтарин футболбозони олам аст. Манчестер Юнайтед боз ба масъалаи ҷалб намудани Антуан ба шаҳри Манчестер бармегардад. Онҳо мехоҳанд барои розӣ кардани Антуан ба ӯ нархи гаронро пешниҳод кунанд. Маошу яке аз калонтаринҳо дар Аврупо хоҳад буд. Гап сари 21 миллион евро дар як сол меравад. Аслан мо одат кардем ки чунин маошҳоро дар мамолики араб пешниҳод мекунанд, вале МЮ ҳам иқтидори молиявӣ дорад. Таваҷҷӯҳ ба Гризман аз тарафи Англия ҳамеша зиёд буд. Пеш аз ба Барселона рафтан яке аз дастаҳои номзоди асосӣ барои ҷалби бозингари фаронсавӣ МЮ буд ва аммо Гризи Барсаро интихоб намуд. тавре вақт нишон дод беҳуда Антуан пас аз бозгашт ба Атлетико боз дар сатҳи олӣ бозӣ дорад. Мутахассисон инро ба он рабт медиҳанд ки Гризман дар Атлетико озод аст. Чунин озодиро ҳамчунин Дешам ҳам дар мунтахаби Фаронса ба Антуан медиҳад. Аммо дар Барса ӯ ба як мавқеъ гирeh шуда буд. Манкуниянҳо аллакай намояндаҳои худро ба Испания барои оғоз кардани гуфтушунидҳо равон намуданд. Шумо бори охир Мемфис Депайро кай дидед? Хеле зиёд шуд ки бозингари мазкур аз дилу дидаҳо дур мондааст. Ӯ айни замон дар Атлетико буда бисёртар дар беморхонаи ин даста қарор дорад. Ҳарчанд оғози Мемфис дар дастаи шаҳри Мадрид хуб буд, баъдан мушкилиҳои ӯ яке паси дигари сар шуданд. Футболбози нидерландӣ пайваста осеб мебардорад. Ҳамин омил дастаи шаҳри Мадридро водор намудааст ки ба ҷустуҷӯи ҳамлагари нав оғоз кунад. Ҳарчанд Алваро Марата дар мавсими ҷорӣ ба ҳамроҳии Гризман масъалаи задани голҳоро ҳал мекунанд ва бо ин тарафи бозии Атлетико мушкилии камтар дошта бошадам, вале ҳуҷумкунандаи дигари марказӣ ба Атлетико ҳатман лозим аст.
гризман дар ҳамаи бозиҳо наметавонад ҳамаро худаш ҳал кунад. Симеоне бо ду ҳамлагар бозӣ карданро хеле хуб меписандад. Агар Депай соғ саломат бошад, Симеоне метавонад ҳардуи ин футболбозро дар ҳамла истифода барад. Депай ва Марата бо кӯмаки Гризман метавонанд шумораи голҳои Атлетикоро дар мавсими ҷорӣ ба маротиб зиёд намоянд. Реал Мадрид дар ояндаи наздик бо ҷароҳатҳои зиёд мубориза мебарад. Бозингарони зиёди даста бо сабаби ҷароҳат ба муддатҳои гуногун наметавонанд ба мадридиҳо кӯмак расонанд. Рӯзноманигор Хавьер Берланга мегӯяд ки клуб боварӣ дорад ки сабаби асосии ин латҳои бардошта тақвими зичи бозиҳо ва алахсус бозиҳои тимҳои мунтахаб мебошад. Рӯйхати осебдоштаҳои Реал Мадрид ба рӯйхати даъватиҳои ба тӯй монанд аст. Тибо Куртуа, Эдуардо Камавинга ва Винисиус Жуниор ҳама бо ҷароҳатҳо мубориза мебаранд. Вазъи кадрии Реал Мадрид ғайричашмдош бадтар шуд. Ин ҳолат дар клуб хашму ғазаби зиёдро ба миён овардааст. Он ҳам ба ташкилотҳои футбол нигаронида шудааст. Рӯзноманигор гуфт ки гигантҳои Испания аз тасмимҳои ФИФА, УЕФА ва РФФ сахт ноумед шуданд. Роҳбарияти Реал Мадрид бар он назар аст ки тасмимҳои раисони футболи Аврупо ба мушкилии дастаи Карло Анчелоти оварда расониданд. Реал Мадрид таъқид мекунад ки ҷадвали ҳозира хеле зич аст. Мадрид қайд мекунад ки созмонҳои футболи ҷаҳонӣ ба саломатии бозингарон аҳамият намедиҳанд ки ин оқибатҳои ногувор дорад. Қайд карда шуд ки дар мавсими оянда вазъият бозам тезу тундар шуда метавонад. Ислоҳоти қабулшудаи Лигаи Чемпионҳо ба он оварда мерасонад ки бозингарони дар он иштироккунанда дар як мавсим қариб 70 бозӣ мегузаронанд. Мадридиҳо боз дар бораи нақшаи эҳтимолии эҳёи лоиҳаи Суперлига суҳбат карданд. Флорентино Перес, президенти Реал Мадрид, пеш аз ҳама тарафдори ташкили мусобиқаи нав аст. ба ҳамин тамом бовар дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.